ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. субҳи санаи 5 августи соли равон дар фурудгоҳи шаҳри Панҷакент чорабинии омодабошии ҳолати ҷангӣ баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. Таваҷҷӯҳ намоед. дар майдони фурудгоҳи шаҳри Панҷакент субҳи санаи 5 августи соли равон дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 21 декабри соли 2017 таҳти рақами 970 дар бораи низомномаи мудофиаи ҳудудӣ ва нақшаи кории Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади дар сатҳи зарурӣ ташкил ва гузарондани чорабиниҳо ҷиҳати санҷиши омодабошии ҷангӣ, сафарбарӣ ва мудофиаи ҳудудӣ тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷалби хизматчиёни ҳарбӣ ва шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта чорабинии омодабошии ҳолати ҷангӣ баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ва сардори ситоди генералии Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-лейтенант Собирзода пас аз боздид ва шиносоӣ бо вазъи омодагии иштирокчиён дар назди ҳозирин суханронӣ намуданд. аз ҷумла зикр гардид ки дар вазъияти муташанниҷи сиёсии минтақа ва ҷаҳон ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, марзу буми кишвар, фазои сулҳу субот дар ҷомеа маънии нав касб мекунад ва ҳукумати мамлакат барои мустаҳкам намудани нерӯи мудофиавии давлат, нерӯҳои мусаллаҳи кишвар чораҳои амалӣ меандешанд. имрӯз нерӯҳои мусаллаҳи мо қодир ҳастанд бо ҳар душмани эҳтимолӣ ҷонисорона мубориза баранд. маҳз бо роҳнамоии пешрои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастгирию пуштибонии мардум, ҷонисориҳои аскарону афсарони қувваҳои мусаллаҳ мо тавонистем оташи ҷанги шаҳрвандиро хомӯш намуда сулҳу салоҳро барқарор намоем ва имрӯз Тоҷикистон дар ҷомеаи байналмилалӣ ҷойгоҳ ва обрӯю эътибори худро чун давлати сулҳдӯст ва сулҳофар пайдо намудааст. баробари ин таъкид шуд ки дастгирии ҳамаҷонибаи нерӯҳои мусаллаҳ, омодагии сокинони мамлакат ба ҳифзи марзу буми кишвар дар шароити кунунӣ хеле муҳим аст ва сокинони ватандӯсти мамлакат инро хуб дарк менамоянд. иштироки доираи васеи сокинони шаҳри Панҷакент дар чорабинии имрӯза далели боризи ин гуфтаҳост. дар чорабинии мазкур аъзои ситоди ҳолатҳои омодабошии ҷангӣ, ҳайати захиравӣ, роҳбарони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, раисони ҷамъиятҳои деҳот, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо дар маҷмӯъ беш аз 5000 нафар иштирок намуданд ва он дар сатҳи баланди ташкилӣ доир гардид. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳҳусайн Солеҳов, Талабшод Тошев, Солеҳ Нуралӣ ва Диловар Элбердиев. дар ноҳияи айни мулоқоти раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо фаъолони ноҳияи айни шаҳри Панҷакент ва Кӯҳистони Мазҷо доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ мулоқоти раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода бо фаъолони ноҳияҳои айни Кӯҳистони Мазҷоҳ ва шаҳри Панҷакент доир гардид. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода мулоқотро оғоз намуда аз номи раиси вилояти Суғд, муовини якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода меҳмононро ба вилояти Суғд хайрамақдам намуд. сипас дар назди ҳозирин раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода оид ба муҳтавои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон сухан намуда қайд кард ки паёми пешрои муаззами миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешрафти давлату миллат саҳми муҳим дошта масъалаҳои муҳими давлатӣ дар он аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба он ироа мешаванд. паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои қавӣ гардонидани андешаҳои миллӣ, танзими муносибатҳои ҷамъиятие ки дар он дарҷ мегарданд муҳим буда барои пешрафти маориф,
фарҳанг, саноат, энергетика ва ғайра барои пешрафти онҳо нақши аввалӣ дорад. дар идомаи мулоқот чанде аз фаъолони ноҳияи айни шаҳри Панҷакент ва кӯҳисҷони Мастчоҳ баромад намуда оиди корҳои ободониву созандагӣ, иҷрои дастуру супоришҳои пешрӯи муаззами миллат сухан намуданд. Мулоқотро муовини раиси вилояти Суғд ҷамъбаст намуда изҳори боварӣ намуд, ки ҳар яки мо дар якҷоягӣ меҳнат намуда Тоҷикистони азизамонро боз ҳам ободу зебо мегардонем. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии тухмипарварӣ ба номи Шамсиддин Назаров дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати самаранок истифода намудани ҳар як қитъаи замин хуб дарк намуда барои таъмини маводи ғизоӣ саҳми хешро мегузоранд. мутаваҷҷеҳ бошед ба мусоҳибаи мо. имрӯз мо дар хоҷагии кооперативи тухмипарварии тиҷоратии Шамсиддин Назаров дар масоҳати 75 гектор тухми шолӣ киштгардагӣ мебошем. тухмҳои шолӣ якчанд намудро дар бар мегирад, ки аз ҳама намунавиаш тухми девзира, панҷруд, нукс ва регар мебошад. ҳосилнокиаш хеле хуб буда, ҳар як намуд тухми шолӣ ба худаш ҳосилнокии муайян дорад. дар хоҷагии кооперативи тухмипарварии Шамсиддин Назаров тақсимоти замин ба ҳар як саҳмдор 6 сотиқиро дар бар мегирад, ки ин аз рӯи доштани замини мо ба ҳар як саҳмдор тақсим кардагӣ мебошад. соли дуюм аст ки аз тарафи сокини деҳаи фонии ҷамоати деҳоти Моғиён ёдгории Ҳодиев дар назди ҳавлияш гармхона бунёд кардааст. соли дуюм аст ки аз тарафи сокини деҳаи фонии ҷамоати деҳоти Моғиён ёдгории Ҳодиев дар назди ҳавлияш гармхона бунёд шудааст. дар ин гармхона аллакай бодаринг ҳосили хеле фаровон ба бор оварда дар мағозаҳои деҳа харидорони зиёдӣ дорад. сокини деҳа ёдгории Ҳодиев зимни суҳбат ба мо иттилоъ дод, ки агар мардум меҳнат кунанд, онҳо метавонанд дар татбиқи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати самаранок истифода бурдани замин саҳми хешро гузоранд. 2 سال شد. سال گذشته خیلی ناز بود. امسال با کمتر دیرتر که کردگی بودیم. با وجود همینم ماهای ایونا اولش ما سر شد، حاضر فروخته استادیم. ماهای نویابر با دویم حاصله سرکار فروخته ممکن نه. چون که اگر که من ماهای آگوست با اگر که این بودرینگ کنید و جوش با پمیدار شنونه و یک دو با علاقه ماهای نویابر با حاصل پمیدار دو. نه دم شرایط کوهستان موقعا دو حاصل گرفته میشود. میشود دو حاصل گرفته. میشود. هرنیک بگیرسته میشود. متخصص соҳаи кишоварзӣ Ибодулло Мутайлоев ба мо изҳор дошт, ки воқеан дигар сокинони ҷамоати деҳоти Моғиён ин иқдомро пайравӣ намоянд. онҳо дар самти таъмини бозори дохилӣ ва ҳамзамон ба маротиб беҳтар намудани даромади хонаводаҳояшон ба комёбиҳо ноил мегарданд. من همچنین متخصص گفتن که این کاری که داملا با فرزندانشون کردن یکی از کارهای بهترین و از این زندگی که پره تامین کردن ممکنه. من از همین از روی گپ داملا سال گذشته 2 تن بودرین گرفتگی. من امسال خیلی سال دیگر کردم ممکنه بود 2 تن شود. و 2 تن اگر 8 هم فروشید بینید که 12,000 سوم میشه. 12,500 2000 سوم اگر خراجات کردن 10,000 سوم درآمد فایده میمونه. واقعا ساکن دهه فانی یادگاری هادیف با همراهی فرزندانش تصمیم گرفته است که میدان گرمخانه را زیاد نموده تا ماه آگوست برای شناندن پومیدور تیره‌ماهی تدبیرهای مشخص را عملی می سازد و با این وسیله هم درآمد خوبی اویلوی به دست آورده مغازه های دیگه را با محصولات کشاورزی تامین می نماید. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی و سربلندی را خواهانیم. خیر.